11 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар деҳаи ҳисори шаҳри ҳисор ба таври фосилавӣ бинои қасри ҳокимро мавриди истифода қарор доданд. иншооти мазкур дар доираи лоиҳаи аз навсозии мамнунгоҳи таърихиву фарҳангии қалъаи ҳисор бунёд гардида ҳамчун яке аз мавзеъҳои муҳими таърихиву фарҳангӣ барои муаррифии тамаддуни қадимаи тоҷикон хизмат хоҳад кард. бинои қасри ҳоким дорои ду ошёна буда дар сохтмон ва ороиши он унсурҳои хоси меъмории таърихӣ ба назар гирифта шуда шароити зарурӣ фароҳам гардидааст. ҳар як бахши бино бо дар назардошти вазифаи таърихию маъмурии он тарҳрезӣ гардида симои умумии қасрро ҳамчун як маҷмӯаи муҳими идорӣ ва фарҳангӣ муаррифӣ мекунад. яке аз хусусиятҳои ҷолиби меъмории иншоот боми шерозии он мебошад. боми бино аз дастакҳои чӯбин бо истифода аз тунукаи рӯҳандудшуда сохта шудааст. ин тарзи бомпӯшӣ ба намуди умумии бино ҳусни хос бахшида ҳамзамон ба ҳифзи устувории он мусоидат менамояд. дар ҳуҷраҳо ва толорҳои қаср системаи ҳавотузакунии табиӣ пешбинӣ гардидааст ки барои таъмини гардиши ҳаво ва фароҳам овардани муҳити мусоид дар дохили бино хизмат мекунад. қасри ҳокими Ҳисор бо лоиҳаи пажӯҳишгоҳи миллии тармиму барқарорсозии ёдгориҳои таърихиву фарҳангӣ барқарор шуд дар асоси тарҳе ки бостоншиносон кушода буданд ва дар асоси он аксҳое ки то ба имрӯз маҳфуз монда буд. ва имрӯз чуноне ки медонем диққати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати ёдгориҳои таърихӣ ниҳоят таваҷҷӯҳ зиёд аст ва имрӯз бисёри аз ёдгориҳо аз нав барқарор шуданд, хусусан қасри ҳокими Ҳисор. аз навсозии қасри ҳоким танҳо бо барқарорсозии як бинои таърихӣ маҳдуд намешавад. иншооти мазкур ҳамчун як ҷузъи муҳими маҷмӯаи таърихиву фарҳангии қалъаи Ҳисор барои омӯзиши таърихи давлатдорӣ, меъморӣ ва фарҳангии тоҷикон аҳамияти калон дорад. бо созии чунин ёдгориҳо имкон медиҳад ки таърихи пурғановати миллати тоҷик ба таври возеҳу муътамад ба сокинони кишвар ва меҳмонони хориҷӣ муаррифӣ карда шавад. дар шароити рушди соҳаи сайёҳӣ ва афзоиши таваҷҷӯҳи сайёҳони дохилию хориҷӣ ба мавзеъҳои таърихии тоҷикистон ба истифода додани қасри ҳоким метавонад ба рушди инфраструктураи сайёҳии шаҳри ҳисор такони нав бахшад. аз навсозии қасри ҳокими Ҳисор саршавии корҳои сохтмонӣ баъд аз ҷашни 3000-солагии Ҳисор буд. яъне аз соли 2015 ҷашни 3000-солагии Ҳисор ҷашн гирифта шуд. 2016 барқарорсозии қасри ҳокими Ҳисор бо супориши пешвои миллат оғоз гардид. соли 2016 дар муддати 10 сол ин ёдгорӣ аз нав эҳё гашт ва чуноне ки мебинед имрӯз барои қабули меҳмонон омода аст. нигораҳое ки дар қасри ҳоким гузошта шуданд, ин нигораҳо аз фонди худи мамнугоҳи таърихиву фарҳангии Ҳисор ва аз дигар осорхонаҳо низ осорҳои давраи Сомониён ба ин ҷо интиқол дода шудааст ва дар намоиш гузошта шудааст. қалъа бо таърихи қадима, мавзеи ҷуғрофӣ ва арзиши баланди фарҳангиаш яке аз мавзеъҳои ҷолиби сайёҳии кишвар мебошад. аз навсозии иншооти атрофи он барои боз ҳам беҳтар гардидани имкониятҳои қабули сайёҳон замина фароҳам меорад. муаррифии ёдгориҳои таърихиву фарҳангӣ ба насли ҷавон имкон медиҳад ки бо таърихи давлатдорӣ, фарҳанг, ҳунари меъморӣ ва суннатҳои миллӣ бештар шинос шаванд. қалъаи Ҳисор ва иншооти таърихии он метавонанд ҳамчун шаҳодати зиндаи таърихи чандин ҳазорсолаи тоҷикон